Чӣ гапай, агаре безор шиде меқити ин мардак, бо куҷоду боши ина? Ай шувай нест. Мегум бро, ай хона, ай хотири туёрҷон, охир шудум девона. Бо маст омадӣ, ҳа? И чӣ гапае, ҳар рӯз масте? Э, ту инам хеле карданги ку, ма мехезм, мерам хони очам, фаҳмидӣ? Чӣ мегӣ? Манам қатис намебарӣ. Ту чӣ да мери қити мохӣ? Бисёр гап назан, бугӯ, чанд сол шид зиндагимона? 5 сол шид. 5 сол? Ҳо. Дар ҳамин 5 сол чандта фарзанд дорем? Дута, шукри Худо. Чӣ, боз дар 5 соли дуроз панҷтане, чортане, ақаллан сета неву дута, барои чӣ дута? Э, агар ҳамин мардакои ҳамсоӣ ёрдам намекарданд, ҳамин дуташам намешид. Саломи дуруди бепоён ба кулли ҳамватанони азизам. Касоне ки гузаштани границаи Москва Қазоқистонро танқисӣ мекашад, шумо метавонед, ки ба номерҳои болои экран занг занед. Компанияи беҳтарин, компанияи Муҳиддин, ба шумо кӯмак мерасонад. Худо ёру мададгори шумо.